машону касе ки як вақто менолидам ки ай пушти камбағалим ту мара партофтӣ ки ман мошини сум надоштам лекин нав баъди ту ман фаҳмидам ки дар ишқ муҳим нест суму боигарӣ ҳурмат қиматтарин чизе ба қадри якдигар расидан афсӯс ки ба қадри ту ман нарасидам сад афсӯс I-Team Records present. ман беақлам ки дил бастам ба чашми ҷодигарат ба чулкае бироварда берун айримоли сард ман беақлам ки ошиқи духтари хушрӯ шидам ман монанди дил будам ки рашки ту мехрошидам айти як қадам дур бошам сад мошин мекунам ман ҳаққати ту мебидам сад овозот мекардан дуруни лахлах ба як гувар ба ёди ту мастам зарар а ёдат монда намон фарёди баска шон намезебад да бари ю истодану надора зеби ходо ки разебаш ресторанаю ба сад ҳавас ба кияшкат ки пеши ту бия лексус макад нашиш так ба старексаю дермия ҳатта фикрои ҳаромат ки хати касе дига бадаг не хато мекнишон у тура ҷодо дил да ҳавасаш чун гули шукуфон будан да бари ту буд а не ки надидиш ту рашка нури чашмота хурд расид ба ҷои комплименти хушрӯ шидай ё зебидаен макияж ки мехостай ту шунидан сад кас дара гуфта шуун надод чун аҳмият у ай ту мехости гапа ту чиш гуфти ёб твои мадхули қадер мекунӣ як соат чиш надорам бо ту мадқати ки буди қасам мехурд ки надорам медонист пеши ту омаданда ту мезаниш номар не ки дӯстат ки медошт медонист ту бо меомад бисёри ба ту задиш бисёри ба санҷидиш урам одамай охи дил дора дилгир мекуниш ҷидо мешиде ну ба сад баҳона мезадад занг не ки и нарасид рӯзе да бади урам за ҷанг и нарасид ҷудоӣ ҳақиқатан да ҳақиқиш шумо ҷидо те интизори баҳона ва зангаш не ки идовна баҳона шид на занга не смс як рӯз гузашти як ҳафта як моҳ шид хабар нест телефон тоқа барои интизори занг биданест барои занг заданам аз шон зангаш занаест дери бад меша дури бад мера дили пираламша холӣ мекуна ба касера ба дили холиш да касе и дига меёвара хит ки тирам бегонаш мешави бад э ваҳ тасаввур карданаш ким буд неки и кор шид кам кам да дилиш асти неки дери бад шид вай сар механда ки неки пеши дига да у қичоқш мекуна ту ақорат мекунӣ у гадае беақлу тари дихта мишта кашти пацане натонисти ғам нате у тонист хайқан зана ози пеши мошине да ки қафош букети роза дора ту 19 метр плаза да ҳавои тоза аму ҷои шиштагитона ба ёд меёри бо вақт агар хафотом хӯра намезаниш асло намекуниш шақорат намекуниш тӯҳмат да бозӣ бой доданам ёд бигӣ шон шиди тӯмат ки дар наврӯз бету хирсам буд ранги яштуми мардаш тамошо ту намемондиш абурдаш дига мардаш суратҳои як ҷоя мондагитона ту нигоҳ ки ҳавас ки орзу ки тони таманно ки хушбахтӣ барои ӯ яки бету хушбахтира ёфт баъди ӯ ту чанд та ёфтӣ не ки ҷои ӯ холӣ тофт